Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам, ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. ва шумо ба инҳо бовар доред ё ин ки на, инро дар комментария ҳатман менависед. Дар канали мо обуна шавед бародаро, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеои хеле аҷибро бошад дӯстон. Як ҷавон дар як қабристони кӯҳна ба навор гирифтааст. Ин ҷавон дар аввал дар даруни ин қабристон ягон чизи ғайриоддиро намебинад, аммо баъдан вақте ки ба дарун меравад, дар он ҷо як чизи хелеам ғайриоддиро мебинад, ки дар ҳайрат меафтад. ва баъдан чизе бо қувваи бениҳоят баланд ба танаи ин сангҳо мезанад. ва баъд аз ин чӣ хеле ки мо истодем, дар ин ҷо як мард бо либосҳои сурх ва дар дасташ мечет истодааст. Negro, destructor, vean. Hola. Aguas, vámonos, tirarnos con esto. Oye. Agua. Hoy siempre viene a interrumpir, compa. Mira. Trae machete. Vámonos. Ay, Dios mío. ¿Qué hacemos? Trae machete, compa, trae machete. Mira. Aguas. Este trae machete, mira. Este trae machete. Aguas. Corran. Véngase. Ay, Dios mío. ¿Qué hacemos, compa? ¿Dónde están? ¿Qué quieres? Vamos. ¿Qué hacemos, compa? чӣ хеле ки мо дар ин ҷо дида истоем дӯстон, ин чизи ғайриоддӣ ба ин писарҳо ҳамла мекунад, аммо хушбахтона ҳамаи онҳо аз ин ҷо зинда мебароянд. ва бисёре аз одамҳо мегӯянд, ки ин ягон сатанизм аст ва дар ин ҷо ягон намуд ритуалҳои шайтонии худашро гузаронда истодааст. ин видеоро бошад дӯстон бо диққат тамошо кунед. дар ин ҷо чӣ хеле ки мо дида истодем, як оила дар даруни боғчаи кӯдакона хушҳолӣ карда истодаанд. аммо дӯстон бинед, ки дар қафои онҳо як качелики дигар худ ба худ ҷунбида истодааст, гӯё ин ки касе ӯро тела медиҳад. аввалан инҳо хаёл карданд, ки ин танҳо шамол асту халос. аммо пас аз якчанд лаҳза аз ин ҷо ҳам садо баромад ва ҳам ин качелик бо суръате бозӣ мекард, ки гӯё ин ки касе ӯро тела медода бошад. Mira, no hay nada, mi amor. No hay nada. Eso fue el viento o un niño que se bajó. Hacemos otra vez. Hágale. Mira, otra vez, amor, mira, ¿sí ve? Mire. Está raro. ¿Sí ve, amor? No. Vámonos, Miguel, vámonos, que está muy bien. No, vámonos. Mira, ¿sí vio? No, amor. No. Ah. ¿Qué? вақте ки оила ин чизи ғайриоддиро мебинад, дарҳол аз ин ҷо гурехта мераванд. аммо вақте ки онҳо ин роликро дар сайтҳои интернетӣ мемонанд, мегӯянд, ки дар ҳақиқат дар ин ҷо рӯҳе ҳаст, ки аз чизе норозӣ аст. ин видеоро бошад дӯстон, як блогери араб дар як хонаи кӯҳна ба навор гирифтааст. вақте ки ӯ ба ин хона наздик мешавад, аз тамоми як комнатаҳои ин хона садоҳои ғайриоддӣ мебароянд. Sesten bahsetmiyorum. Konuşma sesi geldi sanki. Bu sesler olacak.
çarpıp duruyormuş. Tabii çarpıp duruyormuş. Zaten arkadaşlar burada en çok bir yoğunluk var. La ilahe illallah. Evet, içeri girme zamanı geldi. ва вақте ки ин ҷавон ба даруни ин хона медарояд, ҳамин гуна садоҳо боз баландтар шудан мегиранд ва боз дар камераи ӯ як чизи хелом ғайриоддӣ меафтад, ки ин ҷавон баъд аз дидани ин бо садои баланд дод зада аз ин ҷо мегурезад. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî ve süsefî südürünnâs. Yâcin! Göster kendini. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu ekber. бисёре аз одамҳо мегӯянд, ки ин дар ҳақиқат ҷин аст, аммо бисёреаш мегӯянд, ки ин видео фейк аст, яъне ки сохта шудааст. Аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? Фикру ақидаи шумо оиди ин дар комментария. ва бо ҳамин видеоролики музаён ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.